салом мефиристам ба корбарони бениёдгиромии озоди видео канали мустақими радио озодӣ дар ютуб ва ба ҳамаи онҳое ки ҳамин лаҳзаҳо моро дар пахши мустақим тамошо доранд. Шалогу хоҷа ҳастам. Чун маъмул соати 10 бо вақти Прага бо сархати хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон ва албатта боз ёдатон наравад, соати 1 бо шумо мулоқот дорем дар барномаи хабарӣ ва бозам дар пахши мустақим ва бозам дар озоди видео канали мо дар ютуб ва умедворам ки дар 15 дақиқаи барномаи хабарӣ низ моро танҳо намегзоред, чун хабарҳо дорем, гузоришҳо дорем ки марбут ба мушкилоти рӯз аст ва шумо низ дар ин бора зиёд аз мо мепурсидед. боздошт барои барангехтани кинаву адоват раиси маҳаллаи яке аз ҷамоатҳои шаҳри Ҳисор бо ҳамин иттиҳом рӯзи гузашта боздошт шудааст. Гуфта мешавад муовини ӯ низ ҳамроҳаш дастгир гардидааст. ҳамкорони мо ки ин мавзӯъро таҳқиқ доранд мегӯянд, боздошт бар асоси шикояти як гурӯҳ аз сокинони узбектабори ҷамоати Ҳисори шаҳри Ҳисор сурат гирифтааст. ба гуфтаи бозам ҳамкорони мо то ба ҳол вакили дифои марди боздоштшуда имкони мулоқот бо ӯро надорад ва нафаре ки раиси маҳалла аст Бурҳониддин Сафаралиев ном дорад ва маҳаллае ки дар он ҷо он раисӣ мекунад маҳаллаи Саёд ном дорад ва тафсилотро дар барномаи имрӯзи мо метавонед пайгирӣ намоед. Зимнан Бурҳониддин Сафаралиев қаблан низ дар радиои Озодӣ дар баъзе гузоришҳояш назар дода буд. барои мардуми камбизоат харчи иловагӣ мешавад. Сокинон ва ронандагоне ки тариқи роҳи Душанбе бухта раво мекунанд аз хабари эҳтимоли пӯлакӣ шудани он хушҳол нестанд. онҳо мегӯянд иқдоми мазкур ба киссаи беин ҳам тии онҳо зарба мезанад. вокуниши мардум ба чунин тасмими ҳукумати Тоҷикистон дар ҳолест ки мақомоти вазорати нақлиёт таҷрибаи ба гуфтаи онҳо хуби пӯлакӣ шудани шоҳроҳи Душанбе чаноқро мисол меоранд ки тамоми кишвар аз он манфиат бардоштааст. ширкати айрес ки ҳоло масъулияти нигоҳубин ва ҷамъоварии пул дар роҳи Душанбе чаноқро бар уҳда дорад, соли 2009 дар минтақаи офшории Вирҷинияи Бритониё сабти ном шудааст. моликони аслии ин ширкат то ба ҳол барои ҷомеаи Тоҷикистон рӯшан нест ва дар Тоҷикистон танҳо намояндагии он амал мекунад. назари сокинонро дар мавриди пӯлакӣ шудани шоҳроҳи Душанбе бухтар дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо хоҳем кард. аз парвоз мондани ягона ширкати ҳавопаймоии давлатии Тоҷикистон Тоҷик Эйр интиқоли ҷасадҳо аз Русия ба Тоҷикистон боз ҳам гаронтар шудааст, зеро Тоҷик Эйр чун ширкати давлатӣ тобутҳоро ройгон ба Тоҷикистон меовард. аммо ширкатҳои дигари ҳавопаймоӣ барои ин хадамот пул мегиранд ки албатта як сарбории зиёд барои пайвандони фавтидагон аст. як мавзӯи суҳбати имрӯзи мо маҳз дар ҳамин бора дар барномаи хабарӣ хоҳад буд. модаре ки муддати беш аз 12 сола 3 духтари маъюбашро нигоҳубин мекард, чандест аз ғами 2 нафари онҳо хун мегирад. радиои Озодӣ дар бораи ин хонавода 2 соли пеш гузориш дода буд. ҳамкорони мо нишон доданд ки чӣ гуна як модар 3 фарзандашро ки ба бемории нодир гирифторанд нигоҳубин мекунад, зеро ин модар мегуфт ки ҷои меҳри ӯро на интернат мегирад ва на каси дигар. аммо чанде пеш 2 нафар аз ин хоҳарони бемор даргузаштанд ва ҳоли имрӯзи модари онҳоро дар барнома метавонед тамошо кунед. зимнан чанде аз шумо корбарони азиз тӯли як ҳафтаи ахир дар бораи тақдири ин хонавода аз мо пурсон шуда будед ва ин имконияти хубест ки бо чашми сар дар барномаи хабарӣ бубинед. ва ҳамин гуна дар барномаи имрӯз аз сардии бесобиқа дар Амрико ёдовар мешавем ки аксари мардумро дар ин кишвар ба ислоҳ хонанишин кардааст, вале бо ин вуҷуд баъзеҳо барои худашон як дилхушие ҳам пайдо намуданд. чӣ гуна дар барномаи хабарӣ бо мо биёед баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақим дар Озодӣ видео ва ҳатман ин мавзӯъ ва дигар гузоришҳои ҷолибро хоҳед дид. мо шуморо мунтазирем.